ассалому алайкум духтарако, созен хубин. Духтаро барашкаҳои серсанги дардарин санг тарзадагӣ овардем. Нигоҳ кунед, хушругира. Тоза якум сорт чанг намегирифтаги качества бомба бо нархи 250 сомонӣ духтарако. Ит свеча билен чӣ хушрай парто. Оҳ, ина бина фасонира. Ҳам тигр дора, ҳам коричневи тиграко дора, баъд сангакош беҳад хушрӯзадагӣ. беҳад фасон нархи донаи духтаро 250 сомон. Фикр накунед нархи обтовишам ҳамияй. Бо яче арзон мекунам. Касе бо бисёр мехара, яче арзон меша. Борои наомонаи духтарако. Доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия, дохили Тоҷикистон низ дорем духтаро. То лавошуна санг задагиай. Пушташуна санг задаги бошад? Не, набдахай. Инам духтарако то лавошуна санг задаги аҷоибот фасон нигоҳ кунед. Ягон ҷои киртапочатон бе санг намеояд духтарако. ина каседа дар кораи марҳамат ватсапи ман дар рӯи экран хоҳиш мекунам духтарако. сурат напурсен, сурат надорум. Ҳама барнома дар ютубай духтарако. беҳад фасона. ай қадуш маълума, паҳмай. Ба кадагим дина.